бозам салом бинандагони YouTube, мухлисони электроника. дарси дигари мо дар бораи яке аз деталҳои дигари радиоэлектроникӣ, ғалтаки индуктивӣ, яъне катушка индуктивности кӯтоҳ дар бораш маълумот метавам, барое ки дар бораш гап бисёр аст. сари шумо ҳам гарак нашава, гапи зиёдам нашава, ролик дур дароз нарава, барои он қадар кӯтоҳ маълумот метавем. куҷои шаки нафаҳмидем, марҳамат, баъд комментарияда нависем, саволотонда баъд ҷавоб метиҳем. асосиш сар мекунем бо ранги ҳамон деталҳои дигарамон, яъне ишораи шартиш. агар ҳамин ишораро дида бошем, яъне ҳарфи эли лотини хати англиси хати ишорат мешавад. яке аз намудҳош дар инҷа дар дасти мо ҳаст. агар хоҳиш боша аҳамият биден, ин хелшам мешавад. дар инҷа дута аст, ин хелшам мешавад. пас он бо ҳаст намудеш ки дар инҷа кӯтоҳ ишорат кунем, ё металли аст силиндраш, ё ки ферромагнит ранги ҳамо гуфтагӣ, печак ранги ҳавои дар танаш то хӯрдагӣ аст. ҳамиам дар схема мумкин ки дидагӣ бошед. инҷа контакт бошад. ғалтаки индуктивӣ чӣ гуфтане? чӣ хел элемент аст? чӣ хел қобилияти корӣ дорад? чӣ хел бигем фоида дорад, зарар дорад? чӣ хел кор мекунад? принсипи кориш. вақте ки катушка индуктивност ё ғалтаки индуктивӣ мегӯем, мо чиро ба ёд меорем? мо конденсатори мо ба ёд биёрем чӣ хел принсипи корӣ дошт. конденсатори мо яъне аз амо шиддат хоҳи ҷараён ба худ мегирифт ва чикор мекард? дар ҳолати паст будани вай ҷараён ё шиддат амо гирифтагитошро баръакс гардонда медод. яъне бо ток ҳеҷ кор намекард, ягон намуд табдилот намегузашт. аммо катушка индуктивност, яъне ғалтаки индуктивии мо чӣ хел хусусият дорад? ғалтаки индуктивии мо дарам хеле мисол биёрем. чӣ дар байнаш сердечник, яъне дилак, ранги гуфтагӣ, ферромагнит ё оҳанин. вақте ки мо аз ин тараф дар мегӯем занҷир пайваст аст, чӣ метиҳем? метавонем лампа кашем барои схемамон пурашем. масалан вақте ки мо метиҳем мисол 12 волт чӣ хел кор мекунад? заряди мо меояд, энергияи мо меояд. вақте ки гардиш мекунад дар печакҳои ғалтак, чӣ пайдо мешавад? дар вақти гардиш кардан майдони магнитӣ гуфтем. майдони магнитӣ пайдо шудан, барои майдони магнитӣ пайдо шудан камтар заряд лозим аст то майдони магнитӣ пурра пайдо шудан. вақте ки пурра шед, ҳамон магнитни поле гуфтагии мо аввал трансформатсия мешавад майдони электрикӣ, заряди электрикӣ ба майдони магнитӣ, пас он бо аз майдони магнитӣ ба майдони электрикӣ табдил меёбад ва ба чӣ? ба бори мо, яъне нагрузкаи мо дода мешавад. метавонем дар инҷа як конденсатори дига тасвир кунем барои хориҷ шуданаш. хосияти асосиш чӣ аст? аз конденсатор чӣ фарқ дорад? аз конденсатор ҳамқа фарқи асосӣ дорад ки метавонад пай дар пай, яъне пайҳам ба нагрузка пайваст шавад. плюс ҳолате ки скачок мегӯянд, импулсҳои баланд, памехҳои баланд мешавад. дросели мо катушка индуктивност, ҳамон дросели ки фаҳмидагӣ бошед ҳам аст. метавонад чикор кунад? дар ҳолати инҷода як расми дигар аст. дар ҳолати мо инҷа аҳамият додем, памехҳои зиёти сигнале ки медрояд, памехҳои зиётиро аҳамият додастем, дохил мешавад, баъди баромад аз вай, яъне сглаживающий меган, рост мешавад. сигналҳои дар кори қувваи ҷараён, дар кори шиддати дар корӣ ки мо ба монанди рост кунакам як қисмати кора барон. барои чӣ гуфтем ки вақте ки меояд дохили
дросел яъне катушка дохил мешавад аз як контакт то контакти гавронанд дар гирди ҳамон ферромагнит вақти чарх мезанад майдони магнитӣ пайдо мешавад дар майдони магнитӣ мубассомадо яъне частотаҳои баланди нодаркор импулсҳои нодаркорӣ яъне паглашад нест карда мешаванд ва сигнали тозаи даркорӣ чӣ мешавад мебарояд пас аз баромаданаш яъне баъзе приборҳое ҳаст ки нозуктар кор мекунанд метавонанд тавассути истифодаи ин чӣ кор кунанд мо сигналҳои нолозимаро нест кунанд ва токи даркории пастаянира барои худшон чӣ кор кунанд соҳиб шаванду бе ягон мегӯем хатари зиёдӣ истифода баранд инҷа дар як графики дигара тасвир кардагим аҳамият ден агар ки хушрубутова дар инҷо яъне бигем бе дросел пайваст кардани занҷир бошад агар дар осциллограф тамошо кунем мо басомади шиддати додагимона мақсад аз 0 то ҳамон токи даркорӣ меравад вақте ки қатъ мешавад то 0 як бара мефурад вақте ки дросел пайваст бошад дар ҳамон занҷир яъне тавассути дросел гузарад ҳамон ток аз 0 оҳиста оҳиста барои ҷамъ кардани ҳамон заряде ки магнитни поле яъне майдони магнитӣ ҳосил мекунад оҳиста оҳиста бубинед чӣ хел оҳиста оҳиста баланд мешавад ток як ҷои даркорида то магнитни поле пайдо шуда пас онам ки ток вақте ки нест фуара мекушем нестшави токам оҳиста оҳиста яъне плавни мегӯяд бароси оҳиста оҳиста нест шуда меравад ки метавонад яъне зарар накунад схемое ки мо дорем дар кор аст барои кори мо ин хосияти асосии мегӯем дросел яъне катушкаи индуктивности алтаки индуктивӣ тарзи гуфтем асоси кориш аз фарқаш аз конденсатор мақсад памехро яъне сигналҳои нолозима частота басомадаи нолозимаро нест мекунад сглаживад мекунад русиқати пас он чӣ кор мекунад берун мешаваду барои мо ягон зарар намерасонад схемада гапҳои гуфтани ма ҳамақабад барои шумо бо дарсҳои ояндада метавонем ки ягон чизи дигарши нагуфта бошем гуфта гузарем боқӣ ҳаматон раҳмат барои тамошо кардаантон дастгирӣ кунед лайк монед подписатсия кунед барои шумо хизмат мекунем ва видеои нави дигара тайёр мекунем раҳмат